ки бошанд, ба куҷо мерафта бошанд? аҷаба. усто, ман расидам. мошин омад. аксҳоро мефиристам. хабар гиред. дар дарун шояд 1-2 нафар бошанд. шояд ба гурехтан омода бошанд. ман даромада хабар мегирам. хаёлӣ аз пасам меояд. ангуштаринат бениҳоят зебо будааст. ба ман маъқул шуд. ту беҳтарин шахс дар рӯи дунё будӣ. қалбам чунон месӯзад, ки нафас кашида наметавонам. гӯё ки ман ҳам мурдаам. вале дардам ҳеҷ хомӯш намешавад. мегӯянд мурдаҳо дарду эҳсос намекунанд, аммо ман эҳсос мекунам. дидам ки чӣ тавр ту бо он разилон мубориза бурдӣ. гумон доштам ки тамошо карда наметавонам, аммо баъдан туро дидам. ифодаи чеҳраат, нигоҳи хашмгини туро дидам. бо ту ифтихор мекунам, қомандонам. ба худо ман ҳам бо худам фахр мекунам, чунки дар оянда бо ту бар ин духтари ҳаётамро пайванд месозам. эйлин, агар рӯзе бо ман ҳодисае шавад, маро дар чунин ҳолат ёд кун, хуб? бо либоси низомиям, бо хушбахтие ки ту ба ман додӣ, бо акси рӯят дар рӯи дилам. агар рӯзе ба ту ҳодисае рӯй диҳад, пас ман ҳам мемирам, фотеҳ. аз ҳамин хотир ту ин гапҳоро ба ман неву ва дӯстонат бигӯй. ман ба марди ҳақиқӣ ошиқ шуда будам. барои ҳамаш ба худо шукр мегӯям. ба ту 1000 бори дигар ошиқ шудам. кистӣ? мактуб дорам. мо мактуб интизор набудем. ба ҳамин суроға?
имрӯз каме бо ғунча суҳбат кардем. ба ӯ гуфтам ки акнун ҳардуямон мондем, ҳамдигарро бояд хуб фаҳмем. баъд якҷоя ба амалиёт баромадем.